Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарони мусалмон. Ман 11 моҳ мешавад ки дар Нижний Новгород модарма лечение кардестам. 51%-ш сӯхта буд. Ина бародаро хитон бинин, бародарони мусалмон, ина дастош. Ина бо дастош оператсия карданд дар кор, бо лечениё давом дора. Ина тана, поча, муча, бисёри ҷош сӯхта буд. Ина сарша бо оператсия карданд дар кор. Ҳамҷои корхонаи кор мекард. Ҷани отказ карданд, ёрдам наказистанд. Хай бародаро, ба хотири Худо, ба хотири Аллоҳ, касе ки чанқа ёрдам мекунад, ман ҳозир номрои картара ва номрои телефона мемонам. Мисол касе ки бовар накунад, занг бизана, бина. Ягон ҷои вай чиш нестак. Ҳазор раҳмат акай Суроб офитсиал ки дастгирӣ кардестай. Як одам қатъиан намешава. Бародарони мусалмон, бо лечение оли давом дора, лечение кардестем ёшай. Лечениеш намегем. Як дастгирии хитон дар кор аст. Ҳазор раҳмат. Дар амони Худо бошед. Парвардигор ҳаматан нигаҳбон бошад. Худованд ягон каса гаи рӯзо гирифтор накунад. Ман рости гап 11 мошид ҳамҷа ухажват кардестам. Хадмам кор кунӣ ягон ҷо наметавонам. Ай Тоҷикистон ҳама омадагим, ҳаминҷа 11 мошид фақат намира авқот мекунам, мебарам, балинсар меёрам. Ман хеле лечение кардестам. Кор кардан наметавонам ҳозир. Ҳазор раҳмат бародароне ки дастгирӣ мекунед, ёрдам мекунед. Бо як бори дига акай Суроб ҳазор раҳмат барои дастгириш. Бо ҳамон бародарое ки мисол ёрдам карданд, ҳамон бародарон ҳазор раҳмат. Мо дар ҳақшон дар намозот дуо мекунем. Парвардигор ҳаматан нигаҳбон бошанд. ғарибо дар паноҳи Аллоҳ бошед.